Аз шаб пурсидам, ки ба оне ки дӯсташ медорам, чӣ бинависам. Шаб гуфт: «Бинавис: бе ту фардое надорам». Аз ин пас ҳар ки бигӯяд, ки дӯстат медорам, механдаму мегӯям: сарнавишт ба ман собит кардааст, ки ман одами дӯстдоштанӣ нестам. Шоириро аз муаллим ҳеҷ наомӯхтам дигар, ман фақат аз сӯзи ин дил андаке дорам хабар. Аз ҳаёти кӯтаҳи ман чанд баҳоре даргузашт, ин ҳама шеърҳои ман буд, эй ҷони ман, саргузашт. Ман интизори он Ман касе интизори ҳастам, он ки касе ҳеҷ ҳастам, гоҳ ки бар ҳеҷ гоҳ намегардад. бар намегардад. Бар намегардад.